Ламин Ямал феълан 1 миллиард евро арзиш дорад. Ин ҳам дар 16 солагиаш. Бале, дуруст фаҳмидед, 16 сола мебошад. Ин боварнокарда нест, зеро аксари мо дар 16 солагӣ пули рокироро аз волидайн мепурсидем. Ямал бошад дар таърихи футбол бо рекордҳои исмашро навишта истодааст. Бо таланти доштааш ва ҳаракатҳои зебо ин ҷавони Барселона ситораи нави футболӣ мешавад. Дӯстон, шоми имрӯз моро бозии зебое дар Премер-лигаи Англия интизор аст ки Ливерпул Пеп ва шогирдони ӯро дар Энфилд аз санҷиш мегузаронад. Ба ақидаи шумо Клоп метавонад бо натиҷаҳои хуб тарки Ливерпул кунад? Тамошои ин ва дигар бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистрация осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳои канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонусу ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOD. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Агар ба трансфермарк нигарем, суръати болоравии нархи Ямал баланд аст ва дар синни 16 солагӣ ӯ аз ҳама арзишмандтарин бозингар ба ҳисоб меравад. Нархи футболбоз ҳарчанд ба 50 миллион евро баробар бошад, вале даста ӯро бо 200 миллион евро ҳам фурӯхта намехоҳад. Шартномае ки ӯ феълан бо Барселона дорад чунин муайян кардааст ки дастаи харидор бояд иловатан маблағи ҷубронпулиро пардохт кунад. Маошаш дар Каталония тибқи шартномаи наваш баланд бардошта шуд ва ӯ бо ширкатҳои бузург симои нави таблиғотӣ гашта истодааст. Дар қарордоди Ямал чунин нуқта низ дард шудааст ки ба синни 18 солагӣ расад, даста бо ӯ шартномаи нав ба имзо мерасонад. Бастани шартномаи нав имкон медиҳад ки Барселона то июни соли 2030 Ламиньо дар ҳайаташ нигоҳ дорад. Ҳамин аст ки қадри ин футболбоз дар ҳайати нилнуриҳо баланд шуда истодааст. Ламин Ямал дар бошгоҳ метавонад 1 миллион евро дар як мавсим маош гирад. ӯ 13 июни соли 2007 ба дунё омада, то ин дам 2 миллион евро арзиш дошт. Акнун бояд харидорон 1 миллиард евро барои ба даст овардани ин футболбоз ба Барселона пардохт кунанд. Бале, дуруст фаҳмидед, барои ин футболбози ҷавон маблағе талаб мекунанд ки ба буҷети баъзе аз кишварҳои хурд баробар мебошад. Акнун маълум мешавад ки Барселона алмоси қиматбаҳое дар даст дораду ӯро нигоҳ доштан мехоҳад. Ямал танҳо футболбоз нест, балки симои нави футболие ки ин намуди варзишро ба ҳамагон муаррифӣ карда истодааст. ӯ агар ҳамин сифати бозиро нигоҳ дорад, саёҳати футболии Ямал бо мавсимҳои олие зеб дода мешавад. Агар ба шумо бозии ин таланти ҷавон писанд бошад, пас лайк зери ин навор гузошта обуна шуданро фаромӯш насозед ва ҳатман интизори наворҳои ҷадид бимонед.